барфи шабонарӯзи охир дар ноҳияҳои тобеи марказ низ ба боғу тогзор таъсир расонд. ба мақсади таъмини бемамонияти ҳаракати воситаҳои нақлиёт роҳҳои автомобилгард аз барф сари вақт тоза карда шуд. гузориши хабарнигорони мо. шурӯъ аз субҳи барвақт кормандони муассисаи давлатии идораи хоҷагиҳои роҳҳои автомобилгарди минтақаи ҳисор барои таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар шоҳрои Душанбе Турсунзода тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ намуданд. баробари пошидани маводи зидди лағзиш роҳҳои автомобилгард аз барф саривақт тоза карда шуда рафтуомади бемамонияти воситаҳои нақлиёт таъмин гардид. як қисмати шоҳрои мазкур ки аз ҳудуди шаҳри ҳисор мегузарад, кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгард бо истифода аз шароиту имконоти мавҷуда тадбирҳои саривақтӣ андешиданд. мо ҳама ҷониба омода будем ба маводҳои зидди лағжишу техникаҳо дар ҳолати омодагӣ қарор дошт ва барои бехатарии ҳаракати нақлиёт воситаҳои нақлиёт барфро ба пуррагӣ аз роҳҳо тоза карда шуда ба маводҳои зидди лағжиш коркар кардем ки ҳаракати бевоситаи нақлиётро бехатариро таъмин намоем. муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои шаҳри Турсунзода ва ноҳияи шаҳри Нав низ бо мақсади таъмини бемушкилии ҳаракати воситаҳои нақлиёт роҳҳои автомобилгардро аз барф тоза намуданд. мо аз субҳи соати 2:30 ба тоза кардани роҳҳо бо мошинои нигоҳдорӣ машғул шудем барои бехатарии ҳаракати роҳ барои нақлиёт маводи зидди лағжиш ба миқдори 30 куб пошидем. аз тарафи муассисаи мо ҳаракат карданд ки роҳ сари вақт тоза карда шавад, ягон монеагӣ нашавад. бориши барф ба дарахтони ҳамешасабзу сояафкан ва ороишии канори шоҳроҳ бетаъсир намонд ва дар баъзе аз минтақаҳо ниҳоли дарахтон зери барф монданд. кормандони шӯъбаҳои ҳифзи муҳити зисти шаҳри ҳисору Турсунзода барои аз барф тоза намудани дарахтони шафати роҳ аз субҳи барвақт ҷалб гардида дар ин самт фаъолияти босамар доштанд. кормандони шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри ҳисор дар якҷоягӣ бо сокинони шаҳри ҳисор дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри ҳисор ва инчунин дар шоҳрои Душанбе ҳисор Турсунзода бинобар боришоти барфи зиёд арчаҳоне ки мисол дарахтони сояафкан мевадиҳанда ва ҳамешасабзу ороишӣ ки аз барфпӯш шуда буданд дар якҷоягӣ тоза намуда ва инчунин дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ин корҳо ҳозир ба анҷом расонда истодаем. дар натиҷаи боришоти зиёд қисми зиёди дарахтон шикастанд ки муассиса аз нисфи шаб навбатдорӣ эълон карда корҳои барқарорсозиро идома дода истодааст ва тамоми ниҳолҳои ороиштиҳандаи шаҳрро мо аз барф тоза намудем ва дарахтоне ки шикаста ба замин афтидааст онҳоро бартараф карда истодаем. майдони боғу тогзори боғи 15-солагии Истиқлолият низ аз бориши барф хисорот дида шохаҳои дарахтони мевадиҳанда шикастанд. боғдорон барои ҳифзи дарахтони мевадиҳанда аз тавсияҳои олимону мутахассисони соҳа истифода карда дар ин самт чораҳои саривақтиро амалӣ намуданд.